Ассалому алайкум, бардорои азиз ва мардуми тоҷик. Хуш омадед ба авиакассаи Толибов. Ман ҳастам бо шумо Толибов. Бардоре ки баъди эфир моро тамошо мекунанд, номеро мо дар рӯи навор ҳастад. Метавонед ки занг занед барои авиабилет пурсен, нарх навора пурсен кадом кислота дар кора. Ба тамоми самтҳо бардорои азиз билет ҳастад. Москва душанбе бошад ё душанбе Москва, фарқ надорад. Москва Узбекистон, Қазоқистон, ба любой ҷо билет ҳастад. метавонед муроҷиат кунед. Бардоре ки баъд аз эфир тамошо мекунанд, на марҳамат муроҷиат кунед. касе ки эфирда бошад нависем, мебинем нархнави билета, гап мезанем дар прямой эфир. хуб, бардоре ягон кас бошад, нархнави билета метавонем пурсен, дар ҳамин эфир ҷавоб медиҳем, ё ки номеро дар рӯи ҳамин экран ҳастад. ватсап дорем, дар ҳамин номеро метавонед занг занед, суҳбат мекунем. хуш омаден одамое ки нав дуромаден. марҳамат, саволотон бошад оиди нархнави билет метавонем пурсен бардору хоҳару апое ки ҳозир медуроен. ҳама каса хуш омаден. марҳамат, саволотон бошад пешниҳод кунед.
Ҳалим Суҳробов, ва алайкум салом, хуш омадӣ бародар. барои нархи навои билет метавонед дар YouTube бози нависен, мебинем бародар, ё ки дар номеро метавонед занг занен, ишам аниқ мекунем. Мақсад ки хеле ки удобнее. Питер то душанбера, маҷнуни бухтарӣ, Санкт-Петербург, душанбе, кадом числода? Числошам нависем, вақте ки нарх навош аниқ карданда бардоро числошам нависен, ана санаша, яъне ки ба аз куҷо ба куҷо. Ҳалим Суҳробов, ака аз 10 январ то 24 январа чанд сумай? Бародар, ман намедонам шумо кадом аз киҷо ба киҷора дар назар доред. Барам нависем Москва, Душанбе, Москва, клуб. Амхе гуфта нависем Питер, Душанбе, 20 июл. ба фикри ман ози моҳи июл баромадагӣ нестай. Оз ман мебинам, агар бошад 20 июлда. Да 20 июлда ози баромадагӣ нестай. Маҷнуни бухтарӣ, бардори азиз, то 20 июла нестай. Ози ҳам нарх навои билет максимум моҳи апрелда ҳастай. То апрела метавонем бинем. Баъди апрел ҳамроҳ Москва, Душанбе ҳастай ози билетош. Март, апрел ҳастай. Баъди вай нестай дига. Внукова, Душанбе ё клуб Домодедов ака. Внукова, Душанбе аз 10 январ то 24 январ. Оз мебинем як дақиқа. Внукова, Душанбе. Так, то 24 январа. Ай ҳама арзонаш 21 000 рублай бародар. Аз Внукова ба Душанбе аз 10 январ то 24 январ агар нигоҳ кунем, аз ҳама арзонаш 21 000 рублай. Хоб, Домодедов клуб. Домодедов клуба мебинем. Домодедов клуб 20 000 рубл бародар. Аз ами 10 январ агар то 24 январа нигоҳ кунем, ай ҳама арзонаш 20 000 рубл мешавад. Маҷнуни бухтарӣ, саломат бошед, ба дар алақаем. Саломат бошед. Ҳалимов Суҳроб бародар, Домодедов клуб арзон мешавад 20 000 рублай. Саломат бошед. Номероро сохранид кинен, акаи Ҳалимов. Номеро инами дар рӯи экран дидесен, ҳамда WhatsApp дорем, метавонем ки дар WhatsApp ҳам нависем. Ё дар WhatsApp нависем, ё галасовӣ кунем, ҷавоб метиҳем. Хоб, маромат кинен одамое ки нав медуроянд, подписатсия мекунем дар ҳамин канал, кӯшиш мекунем ки эфир сартием. Оиди нархи навои билет суҳбат кунем, чахчах кунем, шумо метавонед нархи навора пурсед. Саломат бошен, Ҳалимов Суҳроб. Саломат бошен, бародар. Гап нест. Любое время дар кор шед, занг занед. Ҳар рӯз кор мекунем, бародарои азиз. Имрӯзам кор дем. бевыходной кор мекунем. Ҳамин то соати 11, 10:30 шаб, 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. Ами 7 саҳар шумо метавонед саволотона битен ё ки занг занед, уже мо аллакай дар связ ҳастем, қайти шумо чахчах мекунем. Хуб, саломат бошед. нафарое ки нав медуроянд, ҳама каса хуш омадед. ҳамаро хуш омадед мегем. оиди билетҳо саволо бошад, маромат, саволотона тиен, бардори азиз.
хоб якдонагӣ лайкҳоро мезанем, номеро дар рӯи навор метавонем ки занг занем, ҳозир суҳбат мекунем. ёки нависем саволотон. маҷнуни бухтарӣ мегӯяд: бародар, шумо аз куҷои тоҷикистонен? Чоташ шинос метавен? мо аз шаҳри Душанбе, бародар. мумкин ягон ҷо дидагиемона. хулас аз шаҳри Душанбе. кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад. шояд ягон ҷо дидагием ё ягон касда монандем, бародар. хуб, маҷнун бухтарӣ, фаҳмо билет гирифтем дубор, фаҳмо саломат бошед ака. гап нест. мо билет гирифта бошем, раҳмат барои боварӣ. хуб, бо метавонем муроҷиат кунем. хуб, мо аз Санкт Петербург кор мекунем. Саломат бошем, бародар. худованд нигаҳбонтон бошад, ки ҷой бошен. худованд нигаҳбонтон. саломатии хуб омадем. Ай числаи 10 то числаи 15 бинко билет чанд сумаи нархи набо вону кова Душанбе. Ассалому алейкум бародар, сози хуби саломатии хуб омадем. Ай числаи 10 то числаи 15 бинко билет чанд сумаи нархи набо вону кова Душанбе. шумо дар хоби ширин, бародар. Саломат бошен ака. гап нест. так, онука Душанбе та 15 январа 20. так, 22,000 рубль.
хуш омаден нафарое ки нав дохили эфир мешаванд. Марҳамат, саволотон бошад. оиди нарх навои билет бардори азиз метавонем ки дар ҳамин ютуб нависен саволотона ё ки дар ҳамин номерое ки дар рӯи навор астай метавонем занг занем, суҳбат мекунем, подписатсия мекунем дар ҳамин канал. бисёри нафарои ки мо билет мегиранд шояд моро якум бор дидестиянд. Бардоро Толибов ҳамун нафар ман хидм ҳастам. бисёри мумкин мара дидагӣ набошен, якум бор мебинем. эфир сар метем, дар ҳамин канал кӯшиш мекунем, ҳар рӯз кӯшиш мекунем, хайр нашавад, як рӯз пас кӯшиш мекунем эфир сар тем, суҳбат кунем. нарх навои билета 1 соат эфир карда суҳбат мекунем. саволотон бошад, марҳамат бардорои азиз, ё дар WhatsApp занг занен, галасавой кунен, то соати 10:30 то 11:30 шавад кор мекунем. метавонед дар ҳамин муддат занг занен, суҳбат мекунем. Аэропорту Внуково. Мақсад ки акаҷон аэропорту Внуково отпечатка намегиранд, ё ҳама аэропортҳо мегиранд? ҳамин саволро ҷавоб медодед? отпечатка мегиранд. бардорои азиз, иҷа як бародар савол додае ки аз аэропорти Внуково отпечатка палец намегиранд. мегиранд ҳама аэропортҳо, фарқ надорад вай Домодедов аст, Внуково аст, Жуковский ё Шереметово. аз 1 декабр қонун буромадагиаст, муҳоҷире ки чи аз Россия хориҷ мешаванд ё дохил мешаванд, отпечатка палец гирифта мешавад барои бехатарии ҳамин худи муҳоҷирорам хубай. хайм хел қонун буровардагӣ ҳастанд. аввал хел набояд отпечатка намегирифтанд, як сурат мегирифтанд ҳам. Другой вариант ҳаст, ака ягон аэропорте ки нагиранд отпечатка. хуб, хуш омаден одамое ки нав медироянд эфирда. ҳама каса хуш омаден. саволо бошад, марҳамат. арзон мешад ака ё не? мақсад ки акаҷон билет бо мешад ё ҳамун нарх меравад дар конца охири моҳ? айбҷон ғаримадов амхе бошад. агар хато хонда бошем узр бародар. билет чанд сум шидаи? билет аз куҷо ба куҷо, бародари азиз, ва кадом числода амира пурратар нависен,
ҷавобша метим. Билетҳо бардории азиз дар моҳи январ арзон мешавад. Гуфта намонем аз 15-20 январ усу ай ҳама арзоно шавад. Москва душанберо дар назар дорем. Москва Кӯллоб, Москва Бохтар, Хуҷанд ҳаминҷора дар назар дорем. Дигар ҷоҳошам ҳамхел арзон мешавад. марамат кинед, саволотон бошад дар ҳамин чиз нависем ё дар WhatsApp мо метавонед занг занед, суҳбат мекунем. Хушомаден одамое ки нав дохили эфир мешаванд, ҳама каса хушомаден. Апао хоҳаро, акҳо, бародарое ки нав медуранд, хушомаден. Саволотон бошад оиди нархи нави билет марамат нависен. Дар ҳамин эфир ҷавоб метем. номерорам сахранид кинед, бародари азиз. WhatsApp мо кор мекунад. Выходной надорем, ҳар рӯз кор ҳастай, метавонем ки нависем. Так. хушомаден ҳама каса. Алло. Алло, салом алейкум. Алейкум салом. Акасои хуб. Раҳмат бародар, шумо нақс. Шукр. Акаҷон, аммо нарх навора фиристам. Нарх дадам. Аҳа. Короче, ду билет мегирем ака. Барям кам карнаве бас. Вунукова гуфтена, Вунукова Душанбе. Вунукова Душанбе ҳам хатир да мегирем, ҳам садака, ҳам хатир.
боз якама 22,000 рубла яка. Нархи арзонаш то 14 мешад. То 15 гуфта нигоҳ кунед, ам 14 арзон мешад 22,000 рубла. 15 да оз яка як дақиқа. 15 да қимат 25,300 мешад ака. оз ами хеле моҳи январ арзон шидеста, ози то 21,000 ҳаста ахирои моҳ да. То 20. Аҳа. 14 да ҳаста яка 22,000. Ана. Ози бес ду нафар гуфтен ду одами калон. фаҳмам. Хай ягон гарде скидка када метунем, қа бисёр не яка. Мо билетои хмон ам арзон як. Оз бейна инҷа 22,000 21,700 мешад ака. Метунем гирем ду нафар ба хотири ду нафарин. Ам қа метунем чӣ када. Агар маъқул бошад роӣ кинем мегирем. 21,700 мегирем ака. Майла хуб. Саҳар даста якта рейса фақат рӯзи 14. О, саҳар 8:50 саҳар да мепара. 13 ози мебинем. Не, 13 қимата алака 24,300. Ҳашт панҷо ки бошад, ҳами 6 да сар мешад регистр. 5 да аэропорт мешад, 5 да ё 6 да аэропорт мешад. Майлаш хуб ака. хушомаден бардори азиз, марҳамат. авиакассаи Толибов ҳастай. Метавонед ки билет харидорӣ кунед ба тамоми самтҳо бо дили пур. ман ҳастам бо шумо Толибов. бардори азиз, марҳамат, саволотон бошад дар ҳамин комментария нависед ё ки дар WhatsApp мон занг занед. суҳбат мекунем. ده нафара эфир давам шуморо хушомадед мегем. бардори азиз, як дона лайк ҳастай. хоҳиш мекунам яктоги лайка бизанед, дариқ надорем. марҳамат, нархи навои билет кадом рӯза аз куҷо ба куҷо дар кора метавонем пурсен, суҳбат мекунем. дар ҳамин канал кӯшиш мекунем ки як рӯз пас ё ки ҳар рӯз видео, яъне ки эфир сартем, аз нархи навои билет бо хабар кунем бардору. ҳама каса хуш омадед. бардори азиз, марҳамат, саволотона битиен.
суҳбат кунем, чақчақ кунем. Оиди ами билетҳо чӣ саволе ки ҳастад метонед тиен бардорони азиз то ҷои мефаҳмидагимон, медонистагимон, то чанд ки таҷриба дорем кӯшиш мекунем саволотонда ҷавоб гардонем. Билетҳо ба тамоми самтҳо бозам такрор мекунем. ҳаста Москва, Душанбе, Москва, Узбекистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Армения, любой ҷо бардори азиз билет ҳаст. Хоҳ аз Душанбе ба Москва бошад, аз Душанбе Хуҷанд, Душанбе Ташкент, Душанбе Қазоқистон, Алмато, Астана, ҳама ҷода билет дорем. Марамад нархи навора сравнит кунем бардори азиз, баъдан метонем билетҳоро харидорӣ кунем. Билетҳо ба дили пур, сами главни марама муроҷиат кунем. хуб 10 нафаре ки тамошо дорем, хоҳиш мекунам ами якдонагӣ лайка занен. 2 дона лайк ҳастай мезанем, 10таш мекунем. саволо бошад оиди билетҳо маромад. хуш омадин мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса хуш омадин. марамад бардори азиз, апав хоҳарои ки нав дохил мешин, хуш омадин. саволотон боша саволора тиен оиди нарх навои билет чақчақ мекунем. бардори азиз марҳамат мекунем. Ягон савол тиен дар ҳамин эфир хобмо нагира. Малика Сургут, Хуҷанд, авиабилет моҳи январ. Апай Малика, шумо кадом рӯзша дар назар дорен нависен ё ки ай ҳама арзонша бинем дар ҳамин моҳи январ. Агар ҳамин бошад нависен. Қосим Назаров, салом алейкум акаҷон. Питер, душанбе ба 10 числора чанд сума? Алейкум салом бародар. ҳозир мебинем, як дақиқа. Санкт-Петербург, душанбе 10 январ.
Санкт-Петербург, душанбе, 10 январ. Оз як дақиқа бародари азиз. Оз мебинем апа. Так. 25 число. Оз як дақиқа. Ин бародара бинем Санкт-Петербург, душанбе. Бисту панҷ ҳазору нуҳсад рубл мешавад. Санкт-Петербург, душанбе, 9, 10 ва 11 январ. Бародар акаи Айюбҷон. 25 число. Сургут, Хуҷанд. Оз як дақиқа апа. Сургут, Хуҷанд. 25 январ. Так. Апай Малика 25 число нестаю, 26 число ҳаст. 26 число дорад Сургут, Хуҷанд. Инам ба пересадка бошад. Оз як дақиқа. 26 числорам надорад, варианти пересадка ҳастай. Оз ма дигар числоша мебинем. Бисту чорум да шояд бошад. Оз мебинем. 24 число ҳаст. Бебагаж. Так. Бебагаж ё багаждор бошад. Апамро нависед. Иҷа барои нархиш вобастаи багаж ҳастай. Бебагаж арзонтар мешавад, багаж хати бошад қиматтар мешавад. Саидов, 2 феврал, Москва, Хуҷанд. 2 феврал, Москва, Хуҷанд. Оз як дақиқа бародар. Москва, Хуҷанд. 2 феврал. 2 феврал мебинем. Так, 2 феврал. Москва, Хуҷанд. Москва, Хуҷанд, 2 феврал. 21 000 рублай бародар. Аз аэропорти Жуковский мешавад. Рейс шабона аст. Шаб мепарад. Саҳари 3 феврал да Хуҷанд мешавад. Қосим Назаров, раҳмат калом брат боши, саломат бошен. Маҷнуни Бохтарӣ мега бародар чӣ ба аст Питер, душанбе чӣ ба қимата вообще ҳами Россия ба Тоҷикистона. Ҳами моҳи декабр ҳар сол ҳам хе қимата. Акаи бародари Бохтарӣ савол додай. Ҳар сол ҳами моҳи декабрда ба хотире ки соли нав астай, мардум бисёрш мебиёяд аз муҳоҷирати меҳнатӣ. Ҳам ҳаворам бигем хунук мешавад бародар. Масалан корам уха мазза надорад, ба ҳамин хотир мардум вақте ки раҳакӣ мешавад қимат мекунанд, аис арзонай. Озай душанбе Москва омадан, Питер омадан арзонай мақсад. Питер хато накунам 17 000 меёви, 17 000, 18 000 билет оз меёви аз душанбе ба Питер. Нарх навои билет ҳам хеле. Москва, душанбе 24 январ чанд сомай. Файзиддини Қодир. Оз мебинем як дақиқа бародар. Москва, душанбе 24 январ. январ. Так. 24 январ.
ай внуква мешад арзонаш бародар. Внуква дамадед 20900 рубл. 100 рубл кам, яъне ки 21000 рубл мешад. 24 январ. хоб Саидов, ташаккур. Саломат бошен бародар. Маҷнуни Бухтарӣ. Саломат бошен. Саидҷон, салом алейкум акаҷон. Билети душанбе Иркутска бинен. Кадом рӯза бародар? Числошам нависен, мебинем. Бародаро ҳатман числоша нависен. Москва душанбе мақсад 20 январ, 20 феврал ё ки ҳамихел пурра када нависен. Оз ма шумода савол додем, ма шумода нафаҳмидум, бо ма шумода савол додум, бо шумо менависем, мақсад вақт камтар ҳисоб меравад. Салом, 20 январ Красноярск душанбе бинака. 20 январ Красноярск душанбе. Оз мебинем ака. 20 январ. 20 январ ба пересадка ҳастай бародари азиз. Агар ки бе багаж бинем 22000 рублай. Багаж қати 29200 рубл мешад. Салом ака, маълум набошад ҳами 7 январа медидед. Майлаш мебинем аз куҷо ба куҷо хоҳиш мекунем нависем. Исмоил Тураев, салом алейкум. 20 январ Жуковский душанбе нархи чипта. Анам хе нависед бародари азиз. Анай бародар хеле хуб савол дод. 20 январ Жуковский душанбе. Так, 23000 рубл бародар. 20 январ Жуковский душанбе 23000 рублай. 21 январ арзонтар 22400. 22400. Ане 21 январ. 21 январ 24000 рубл наоборот қиматтар мешид. хоб Москва душанбе 7 январ. ҳозир мебинем, як дақиқа. Москва душанбе 7 январ Москва душанбе. Москва душанбе 7 январ. $29000 рублай. Ҷа як нафар савол додам. Москва душанбе 7 январ 29000 рубл мешад. 8 январаш арзонтар астай. 26700 рубл мешад. 8 январ Москва душанбе. хоб Фаридун Шамсиддинович, 8 числа Москва душанбе. ҳозир гуфтем бародар 26700 рубл мешад. Арзонаш аз аэропорти Внуква ба Душанбе мешад. Қурбонбой Саидалиевич, ташаккури зиёд бародарҷон барои маълумот. Саломат бошен бародар. Эмомалӣ Раҳмоналиевич, салом алейкум бародар. Москва Куло 20 феврала бинен. Ва алейкум салом. хоб ҳозир мебинем ака. 20 феврал. 20 феврал. Так, 20 феврал Москва Домодедов клуб астай 20000 рубл. 20000 рубл 20 феврал мешад. Салом ака, 7 январ Москва Душанбе медидед 29000 рублай. ҷавоб додем 7 январ 29000 рубл. 8 январ гуфтем арзонтар мешад. Салом Сафархоҷа Маҳмадов. Салом 7 январ Екатеринбург Душанбе медидед ака. хоб ва алейкум салом. ҳозир мебинем бародар. Екатеринбург Душанбе 7 январ. январ. Так, 7 январ. ҳафтуми январ 22800 рубл Екатеринбург Душанбе мешавад.
хоб бахтовар маҳмадов 31 январа бинен. 31 январа аз куҷо ба куҷо бинем? Нависен бародари азиз, илтимос пурра нависен. Хуҷанд ба Сургут 23 январ чанд пул? Нусҳиддин Холбеков. Хуҷанд Сургут 23 январ. Хуҷанд ба Сургут. ҳозир мебинем акаям. Хуҷанд ба Сургут 23 январ. Так, Хуҷанд ба Сургут 23 000 рублай. Аз Хуҷанд ба Сургут. Бахтовар Маҳмадов, Москва Самарқанд 31 январ. Бинед, Москва Самарқанд багаждор ё бе багаж бародар нависен амира. Самарқанд 31 январ. Москва Самарқанд 31 январ бе багаж бародари азиз. Ами рейсои Москва Душанбе, Москва Кулоб, Москва Хуҷанди Хумон бисёр бародаро савол метиҳанд ки ака мо бе багаж бигирем арзонтар намешад? Ҳами Душанбе Хумон ё ки Хуҷанд Кулоби Хумон ай Москва бародаро тарифҳои бе багаж надорад. Вақти шумо билет харидорӣ мекунед, вай билет автоматически дохил мешавад, ура ҷудо карда намешавад. Хоҳ шумо багаж бигиред, нагиред, ама вай сумша мегирад дар дуруш ҳисобай. Бо саволи бисёр популярне ки саволи бисёр мардум метиҳад, мегӯяд бародар мо ҳами ручное, яъне ки даста нагирему, дар багаж буспорем, масалан бесплатно меравад. Яъне ки агар багаж 23 кило бошад, ручное 10 кило дига қатӣ 33 кило мешад. И аллакай бори зиёдтӣ ҳисоб мешавад бародар. Шумо маҷбурен ки ҳам ручное дар дастатон бигиред. Ҳар қадам бигиред, масалан то самолёт фуромадана дар дастат мемонад. Ура багажда спорида намешавад, ва аллакай сум ҳисоб мешавад. Бахтовар Маҳмадов багаж қатӣ мегӯяд. Багаждор. ҳозир мебинем ака. хуб, ба Москва ба Самарқанд багаждор 13500 рубл мешавад бародар. Багаж қатӣ. Так, 12700 рубл ам аст. Аз Внукова 12700 мешавад. Ай Москва Самарқанд, ай Жуковский бошад 12700 рубл. Акоб Акоб Жуковский Душанбе 28 январ. ҳозир мебинем бародар. Жуковский Душанбе 28 январ. январ Жуковский Душанбе 21 000. Не, бахшиш. 28 январ. Так. 23400 рубл будай. 28 январ. 23400 рубл ай Жуковский мешавад бародари азиз ба Душанбе. Ана агар так 29 ам ҳамин нарх будааст. 29 ам ҳамин нарх аст. Бахтовар Маҳмадов зинда бош, саломат бошед бародари азиз. Акбар Акбарали. Салом алейкум, Дубай Душанбе 20 январ чанд сум? Алейкум салом бародар аз Дубай. Дубай Душанбе 20 январ ҳозир мебинем. Бистуми январ прямой рейс надорад бародари азиз, через Ташкент ҳастай. 27200 рубл мешад ба пересадка дорад. Аз Дубай, яъне ки Ташкент мепарем, баъд аз Ташкент Душанбе 20 январ надорад. ҳозир 21 январ мебинем. 21 январ ҳастай бародар. Аз Дубай, хидяму Дубай, аэропорти DXB. навхи номи аэропорт ҳастай. 23700 рубл мешад. 21 январ прямой рейс дорад.
Хуб. Эшмат Ошматов салом, ака Благовещенск, через посадка Краснояр, Душанбе, Биненак. Алейкум салом, бародар. Хуш омадед, числоша нависен, хоҳиш мекунам. Шаҳбоз Пирназаров салом алейкум бародар. 13 январ внук ва Душанбе бо багаж ва рӯшнои кани бинед. Алейкум салом бародар. 13 январ внук ва Душанбе. Оз мебинем як дақиқа. Сездаҳуми январ, так, внук ва Душанбе 24200 рублай, внук ва Душанбе. 14 январ бошад арзонтар аст бародар, 22000 рублай. Акай ки будам инҷа? Шаҳбоз Пирназаров саволшона ҷавоб додем. Эшмат Ошматов ака салом алейкум, 27 январ бинен. Благовещенск, Екатеринбург, Благовещенск, Екатеринбург, посадка қади чанд сумай бинен. Благовещенск, Екатеринбург. Ба пересадка. Так. Благовещенск. Пиставтым. Хуш омадем бардораи азиз, подписатсия мекунем, якдонаги лайкҳоро мезанем. Дар ҳамин канал обуна мешем. Як рӯз пас мо кӯшиш мекунем ки прямой эфир сартем. Алейкум салом, акай Эшмат. Нигоҳ кунем, прямой рейс дорад. Бе багаж 18700 рублай, багаж қати 20400 рубл мешад. Агар ки ба пересадка нигоҳ кунем, ай Благовещенск ба Екатеринбург 27 январ 13200 рублай бародар. Бе багаж. Багаж қати мешавад 15500 рубл. Раҳимов Саидакбар, внука Душанбе 15 январ чанд сумай. Оз мебинем. 15 январ. 15 январ қиматтар бародар. 14 январ дорем 22000 рублай билет. Агар ки 15 январ нигоҳ кунем, мешавад 25300 рубл. Хуб, Душанбе, салом алейкум, Новосибирск, Душанбе, 15 феврал. Алейкум салом, Новосибирск, Душанбе, 15 феврал. Оз мебинем. 15 феврал. Хуб, рейсҳои Новосибирск, Душанбе мешавад ки бе багаж гирем бардоро, бе багаж арзонтар астай. 15000 рубл 15 феврал. Агар ки багаж қади гирен, мешавад 20600 рубл. Сомон Акрамов, салом алейкум. Бинен июл гуфтай бародар. Ва алейкум салом бародар, хуш омаден. Хоҳиш мекунам бародарои азиз, салом алейкум. Москва, Душанбе, 15 январ, 10 январ ҳамхе пурра нависен. Мадам осон мешад, шумодам дар саволтона ҷавоб мегирен. Ози бародар навис, ростига ман нафаҳмидам. Ака салом алейкум, Екатеринбург, Тоҷикистон, чанд сумай то 15 числора. Ва алейкум салом бародари азиз, акай Ҷамшед. Екатеринбург ба Душанбе ҳастай бародар. Екатеринбург ба Хуҷанд ҳастай. Шумо шаҳрча аниқ кунед, мо мебинем. Хуб. Бистаҳафтум акай Эшмат, саволи шуморо ҷавоб додем бародар. Сомон Акрам, сози хуби бародар. Худоро шукр, раҳмат ки мепурсӣ бародар. Ҳазор раҳмат, мо нағзем. Шоди Шодиев. Прямой рейс Хуҷанд 10 феврал. Алейкум салом бародар. Акай Шоди, ай Москва Хуҷанд ё ай Питер Хуҷанд, Екатеринбург Хуҷанд нависем бародар. Ман намедонам ки шумо ози гуфтем прямой рейс Хуҷанд 10 феврал. Ман нафаҳмидам аз киҷо дар кора шумода. Али Калиев, ассалому алейкум, ака як бор ҷавоб те. 32 феврал да Дамадедов. 32 феврал да нестем бародар. Феврал 32 надорад. Шоди Шодиев, Дамадедов, Хуҷанд 10 феврал чанд сумай. Оз мебинем як дақиқа.
Домодедов Хуҷанд. Домодед Хуҷанд 10 феврал. Дahumi феврал Домодедов мутаассифона нест бародар. Оз я та WhatsApp занг задисем бардори азиз ҷавоб метем, баъдан бо суҳбата давом метем. Алло. Салому алейкум. Алейкум салом ака. Ака мехостам билетҳоро бар рӯзи 10 числ ба Термиз Ӯзбекистон чанд пул? Ай Москва ба Термиза, правильно? Бале. Багаж, бебагаж чиқар бошад? Багаж қати. 10 январ. 10 январ ҳастай 19800 рубл мешад ака. Мисол ай саҳар мешавад рейс баъд бо бегаҳон ё? Амрӯз рейс мешавад. Якта рейс ҳастай, амрӯам саҳар қатъия 3:55 да мепарад ака. Бигем шаби 9 ба 10 мешад да? Шаби 9 бояд шумо дар аэропорт роем. Майлаш, хоб ҳеҷ гап. Бебагаж? Бебагаж 18000 рубл мешад ака. Майлаш, ҳеҷ гап нест, саломат бошед. Хоб дар кор шед, занг занед, хоб. Бардори азиз, саволотон бошад, агар дар WhatsApp вақте ки ози занг задисен, якта занги телефонира ҷавоб додем. Метавонед боз ҳам занг занен, ё дар WhatsApp, ё дар эфир саволотон бошад, метавонед саволотонро битиҳен. Авиакасаи Толибов, мо зиёдаи 2 сол шид кор мекунем, шояд ки бисёри бардору моро надида бошанд. Эфир дар якум бор буромадастем бардоро. Ҳам Толибове ки шумо надидем паси экран, мо ҳастем бардори азиз. Ҳама шуморо хушомадед мегем. Инаи номерои WhatsApp мо ҳастай. Сахранид кинед то соати 10:30 шаб, крайни 11 шаб метавонед билет харен. Аз соати 7 саҳар ба вақти Москва занг занен, бардору суҳбат мекунем, ё ки саволотон бошад марҳамат кинед. Хуб, мерем далши саволои мардум додагида ҷавоб мегардонем. Нархи навора пурсидаги ҳастанд, шуморо метавонед нависен. Хуб, салом, Файзали Қосимов. 3 январ Москва Самарқанд чанд сумаи билет? Самарқанд Москва. Оз я дақиқа бародар. Нигоҳ кунед бародари азиз, Самарқанд Москва 3 январ. Билети арзон дорем бародар. Самарқанд Москва 3 январ 9700 рубл багаж қатӣ. 23 кило багаж дорад. Акай Файзали, Миша Акай Миша, саломат бошем бародар. Бародар нависае ки Акай Миша нависае мардум чӣ вақтон наметонен аз авиасияст тутуру хоне бихарен. Амирам карда наход натонем гуфтае. Саломат бошем бардори азиз, касе ки метавонад, интернет ҳама дар дастубни ҳастае. Касе ки сарфа мерад, айҳудаш мерояд, метавонад худаш даромада билет харидорӣ кунад. Масалан, баъзе бардори ҳастанд ки наметавонанд, аммо муроҷиат мекунанд. Саломат бошед. Шаҳбоз Пирназаров таҳид бародар, ҳамин багажи зиёдӣ адел дар аэропорт то чанд субҳ меистад нархаш? Вай вобастаи чишай, ай вазншай, акай Шаҳбоз Пирназаров. Агар 10 кило багаж гирифтанӣ бошед, аз 1500 рубл
сар мешавад то 23 кило, баъдам хе 32 кило ам хе рафтан мегирад. Вобаста аз авиакомпания сай, аз вазни аму багажи шумо сай, баъд киҷо мепарад, ҳамешаам ба назар мегирад. ака Абдурашид нависад ки дим сеим Москва душанбе. ака Абдурашид хушомадӣ бародари азиз, дим сеим Москва душанбе гуфтед. мана ки намедонам дим сеими феврала шумо дар назар доред ё январа мера нависед. Насим Қурбонов салом, сози хуби. Алейкум салом бародар. 20 январ Москва душанбе худаш. Москва душанбе 20 январ. Оз мебинем. 20 январ. 20 январ бародари азиз 22 000 рубл айвонук амешад билети арзонаш. Дига аэропортош ҳам ҳастай, қиматтарай. Якем арзонаш 22 000 рубл ами айвонук амешад. Маруфҷон Ҳайдаров салом бародар. 24 январ Москва душанбе чанд сомон. Алейкум салом бародар. Боз мебинем. хоб 24 январ 20900 рубл бародар аз Дамадедов ҳастай. Ами нархи арзон аз Вунуку ҳастай. аз Жуковский билет аст қиматтарай. мо ами арзонош аввал гап мезанем бародаро, баъдан агар ки аэропорташ дига шумо дар кор бошад ба ҳамун нархша гуфта мегзарем. хоб Ҷаъфаршоҳ Шарипов 25 феврал чанд пул шид? Бародари азиз нависем 25 феврал аз куҷо ба куҷо мо намедонем рости гап, шумо киҷора дар назар дорен. Юсуф Қурбонов 15 феврал. Юсуф Қурбонов 15 феврал Москва клуб. Оз мебинем бародар. Так. 15 феврал Москва клуб. 15 феврал Москва клуб 20300 рубл бародар. Шомади подписация мекунем. Бародари азиз якдонаги лайка мезанем, хоҳиш мекунам. Номере ки дар рӯи навор мебинен, баъд аз эфир метавонед занг занен ё ки галасовӣ кунед. Чӣ хеле ки шумо дар удобняй ҳам хехонда саволотонда ҷавоб метем. Мумкин ки ҳозир ҳамаро успед накунем ҷавоб доданда. Саволо камтар бисёр чидагиай. Озар Лолаев салом алейкум ака. 3 январ Дамадедов клуб чанд сумай? Алейкум салом бародар. Оз мебинем. хоб 3 январ Дамадедов клуб будааст 24400 рубл. Ҷамшед Соибов ғарибача 15 число гуфта. Ва алейкум салом бародари азиз акай Ҷамшед 15 число киҷора дар назар дорен? Амро нависен, хоҳиш мекунем. Муҳаммад Назаров бародар 10 январ Душанбе Жуковский чанд сомон? Душанбе Жуковский яъне ки шумо аз Тоҷикистон дар назар дорен. Бародари азиз билетҳои Душанбе ба Москва омадан бениҳоят арзон ҳастанд. Бениҳоят не, мақсад нисбат ба ай Москва рафтан ҳозир арзон аст. қариб як баробар зиёд. Душанбе Жуковский ина бародари азиз 10 январ. Так. 19300 рубл. Душанбе Жуковский 10 январ. хуб. Акай Қурбонали Холов нависа 11 феврал да медидем промор аз Питер. Акаҷон илтимос киҷора бинем бародар? Хушомади ҷони ака, киҷора бинем? Мансур Сафаров салом алейкум, шумо проверка мекунед? Алейкум салом бародар Мансур Сафаров. Не бародари азиз, мо проверка намекунем паспортотона. Фақат масъалаи билет мегирем ба тамоми самтҳо, ба қадри имкон мегирем. Барои мо проверка намекунем. Рамазон ТВ гуфта ки кай ки 1000 рубл шавад мада занзан фаҳмиди Россия да.
гап нест. Расулов Сангинной. Салом алейкум ака, 6 феврал чансма, Москва, Самарқанд. Алейкум салом бародар. Ҳозир мебинем. Москва, Самарқанд. 6 феврал. 6 феврал. Шашуми феврал Москва, Самарқанд. Бардори азиз, бе багаж агар нигоҳ кунем 11400 рубл мешавад. Бе багаж. Хоб. Зафар нависад: салом, 6 январ Дамадидов Қаршира бинем багаж қатӣ. Алейкум салом бародар, ҳозир мебинем. Дамадидов Қарши. 6 январ. Так, багаж. 21800 рубл. Не бахшиш. 20 Қарши 26700 рубл бародар. 6 январ мешад багаж қатӣ. Агар ки бе багаж нигоҳ кунем 19800 рубл мешавад. Багаж қатӣ қиматтар будааст. Хуб, бардори азиз, одамое ки нав эфир медуроянд, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Авиакасаи Толибов ҳастай. Ман ҳастам бо шумо Толибов. Авиакасара ба фамилияи худам. Бардори азиз, касида ки билет дар кор боша, дар прямой эфир нависен, WhatsApp сохранид кинед, дар WhatsApp мо саволотона нависен. Баъд аз прямой эфир ҳамара дар саволошон ҷавоб мегардонем. Галасавой кинен ё сообщение нависен, ё занг занед. Агар занг дар ҷавоб додан натонистем, ҳатман бародари азиз сообщение навис. В течение 15-20 минута дар саволи додагӣ ҷавобтон мегардонем. ҳозир ҳам эфир дар суҳбат мекунем. Ягон ним соати дигар бародари азиз кӯшиш мекунем ки як рӯз пас эфир кунем ё ҳар рӯз. ҳамхел кӯшиш мекунем ба қадри имкон эфир мекунем. То соати 11 шаб ба вақти Москва метавонем ки саволотона битиен. Оиди билет чизе бошад, саволотона то қадри имкона донистагимона ҷавобша мегардонем. Аз соати 7 саҳар мо аллакай дар кор ҳастем, метавонем бардори азиз саволотона битиен ва билет харидорӣ кунем. Акай Саёд Шарипов, хуш омадед. Салом алейкум. Дамадидов клуб 3 то 4 январ. Алейкум салом бародар. Дамадидов клуб. Ҳозир мебинем. 3 ва 4 январ. 3 камтар қиматтар аст. 4 январда 3900 рубл мешавад. Қариб 31000 рубл. خب Шукрониддин Юнусов, ассалому алейкум ака, аз Хуҷанд Москва то 10 ҳамин моҳа чанд сом? Алейкум салом акай Шукрониддин, акай Юнусов, хуш омадед. Хоб, Хуҷанд Москва. Ҳозир мебинем бародар, як дақиқа. бародар, агар ҳама арзонша нигоҳ кунем 16800 рубл мешавад. Акай Юнусов, хуш омадед. Саёд Шарипов, салом алейкум. Дамадидов клуб 3 то 4 январи саволот ҷавоб додем бародар. Алейкум салом. Хуҷанд ба Сургут 23 январ чанд сум? Ами саволи шуморо ба фикр мо дида будем, хай ба бо дига мебинем. 23000 рублай бародари азиз аз Хуҷанд ба Сургут 23 январ. Ҳабиб Конор нависа Красноярск Хуҷанд чанд пулай рӯзи 17 январ. Красноярск ба Хуҷанд. Ҳозир бародар. Красноярск Хуҷанд рӯзи 17 январ. ҳабдаҳуми январ бародари азиз прямой рейс надорад. Ҳозир мебинем 18 шад.
18 январ да ҳастай 21000 так 21200 рубл мешавад аз Красноярск ба Хуҷанда. Салом ака, аз Душанбе ба Москва 3 число 1 калону 2 кӯдак. Алейкум салом бародари азиз. 3 число феврала дар назар дорем ё ки январа хоҳиш мекунам пурра нависем. Акай Зафар нависа салом алейкум аз Тоҷикистон билет чанд сомай ака то Москвара Домодедов ё Жуковский. Алейкум салом бародари азиз акай Зафарҷон сообщение нависи хаста набошӣ. Аз Тоҷикистон бародари азиз аз 4 шаҳри Тоҷикистон ба тарафи Москва сафар мекунад ҳавопаймо яъне ки самолёто. Барам шумо нависен ки аз Тоҷикистон ози ман намедонам аз Душанбера бинам бародар ё ки аз Кулоба бинам аз Бохтара ё ки аз Хуҷанда. Барои ҳамон нависен аз Душанбе ё аз Кулоб Москва бародаро барои моро фаҳмутар мешавад. Ака Шаҳбоз нависа салом алейкум 20 феврал Домодедов Душанбе. Ана хе савол нависен бародари азиз фаҳмо мешавад. Домодедов Душанбе 20 феврал 20 феврал 20900 рубл мешавад. Домодедов Душанбе рӯзи 20 феврал. Пенҷи Анаев Сургут Хуҷанд 10 январ чанд сомай. Ҳозир мебинем бародар. Сургут ба Хуҷанд. хуш омадем бародари азиз. Якдонагӣ лайкҳоро мезанем. хоҳиш мекунам дар ҳамин канал подписатсия кунед. Бародари азиз шояд кадоме ки кор дорад ози савол метиҳад мақсад то саволам бародар омадан да успед намекунем. Марама дар ҳамин WhatsApp мо нависем. баъд аз эфир саволҳои ҳаматонда ҷавоб мегардонем. ё занг занен ё галасовӣ кунем. вақте ки занг да ҷавоб дода натонисем ҳатман галасовитона монен сообщение нависен мо ҷавоб мегардонем. хуб бародар нависа Пенҷи Анаев Сургут Хуҷанд 10 январ чанд сомай. нигоҳ кунед бародар агар ки бе багаж нигоҳ кунем аз Сургут ба Хуҷанда 16900 рубл мешавад. агар ки багаждор бошад мешавад так мешавад 20900 рубл мешавад бародар акай Пенҷи. Толик Ризоев нависа ассалому алейкум срочно билет гири 9 число Сомон Айр чанд сомай. Алейкум салом акай киҷошинам бародар акай Толик срочно билети киҷо бародар 9 число кадом январ феврал март хоҳиш мекунам пурра нависем. Маҳмад Саид нависа салом алейкум сози тенҷи хуби братҷон. Алейкум салом бародар худоро шукр ҳама созем. 5 феврала бин гуфтае братҷон. 5 феврал аз куҷо ба куҷо акай Муҳаммад Саид. хуб Муҳаммад Салимов нависа ака аз Новосибир Душанбе аввалои март ҳастай. Новосибир Душанбе аввалои моҳи март ҳозир мебинем бародар. Новосибир Душанбе аввалои моҳи март аст бародар 20600 рубл мешавад. ай Новосибирск ба Душанбе. хуб Муҳаммадҷон Арипов алейкум салом. Маҳмад Саид Домодедов Душанбе рӯзи 5 феврал. ҳозир мебинем ака як дақиқа. Домодедов Душанбе 5 феврал. Панҷуми феврал аз Домодедов 32400 рубл будааст бародар. хуб салом алейкум 10 январ Москва Душанбе Сомон Айр чанд сом. Алейкум салом. ҳозир мебинем як дақиқа бародар. Москва Душанбе 10 январ. ане Домодедов Душанбе мо
бахшиш бародар, мо 5 январ дидем, шумо 5 феврал гуфтем. 5 феврал 20900 рублай бародар. бахшиш акаи ки буд? Муҳаммад Саид. Москва Душанбе Сомон Айр 10 январ мебинем. хуш омадем бардори азиз. Нигоҳ кунед, рейси Сомон Айр Домодедов Душанбе астай 10 январ да Сомон Айр аз Жуковский астай. Рейси Сомон Айр астай. Домодедов 27200 рублай, а Жуковский рам рейси Сомон Айр 27200 рубл. Рӯзи 10 январ мешавад. Салом алейкум брат, 25 январ Жуковский Душанбе. Алейкум салом бародар. Оз мебинем. Жуковский Душанбе 25 январ. Так, 25 январ. Бисту се ҳазору чорсад рублай бародар. 25 январ Жуковский Душанбе. Так. Салом алейкум брат. Алишер Негинзода. Салом ака 15 январ Москва Душанбе бинен. Алейкум салом бародари азиз. Оз мебинем 1 дақиқа Москва Душанбе 15 январ. 15 январ арзонаш аз аэропорти Жуковский мешавад 24000. Так, 24500 рублай бародар. Муминҷон Соилиев Сургут Хуҷанд 13 Сургут Хуҷанд. Ҳоз мебинем бародар. 13 январ. Сургут Хуҷанд бародари азиз бе багажа 16700 рубл мешавад. Багаж қатӣ. Так, багаж қатӣ 20900 рубл. Хуб, Сафарҷон Ҷумабоев. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Муҳаммадҷон Арипов ака Хуҷанд Екатерина. Ака Хуҷанд Екатерина нависаи бародар. Ба филм Екатеринбурга дар назар дора. Хоҳиш мекунам бародари азиз числошам навис. Сафарҷон Ҷумабаев. Так. Сафарҷон Ҷумабаев ака рӯзи 15 да чанд сумай Казан Душанбе. Ҳоз мебинем бародар. Казан Душанбе. Казан 15 январа дар назар дорем бародари азиз. Хайна ман январа мебинам. Лекин ман намедонам кадом шашмо дар назар дорем. 15 январ да ҳастай. Так, 19000 рубл даст. Казан Душанбе. Раҷаб 04 Питер Душанбе 10 январ. Хуб бародар, оз мебинем. Питер Душанбе 10 январ. Питер Душанбе 10 январ. Так, 10 январ. Оз як дақиқа бародар. нафарое ки нав дохили эфири мо мешаванд бардори азиз, апа ва хуҳаро, модарое ки тамошо мекунанд, хоҳиш мекунам подписатсия кунен, якдонаги лайкорам биҷиқен. WhatsApp моро сохранид кунед. Билетҳо дорем ба тамоми рӯи дунё ҳастай. Метавонед билет харидорӣ кунед. Сами главни билетҳо ба боварӣ бо дили пур. 10 январ бародар пурсида буданд. Санкт-Петербург Душанбе 26500 рубл. Акаи Алишер пурсида буданд. Акаи Раҷаб. Алишер Негинзода ака 15 январ бинен. Москва Душанбе. Москва Душанбе 15 январ. Оз мебинем бародар. 15 январ.
15 январ аз Жуковский мешад арзонаш 24500 рубл мешад. Акай Алишер Маҳмад Саид салом алейкум сози тинҷи хуби браҷум дамади душанбе рӯзи 5 феврал. Ира дидем бародар Алёша Попович 20 январ внук ва душанбе. 20 январ внук ва душанбе. Внук ва душанбе 20 январ. Оз мебинем бародар. 20 январда 22000 рублай. Алёша Попович. Мусулмон Холов салом алейкум. Алейкум салом бародар. 28 январ внук ва душанбе чанд сумай. Оз мебинем ака. Шумадем бародари азиз ҳама каса ҳамаи шуморо хушомадед мегем. Бо эҳтироми шумо як ов мезанем бародаро. баъдан суҳбатмона давом метем. 28 январ 20900 рублай айвонук ва душанбе. бародари азиз як занги ватсапа ҷавоб метем. баъдан бо саволотона мехонем суҳбат мекунем. алло гап занен ака дар эфир ҳастем. салом алейкум. алейкум салом. алейкум салом. Ага. 20900 рубл мешад. аз ҳама арзонаш 21, 22, 23, 24. 23 да бале. Майлаш саломат бошед. Саломат бошед бародар. Хоп, майш. Як бародар да эфир ҳам тамошо доштиян, ҳам зан задан. Бародари азиз, нафарое ки бори аввал ҳами дохил мешан эфирда, ҳамаи шуморо хушомадед мегем. подписатсия кинен, якдонаги лайкҳоро занен, номерои ватсап мона сохранӣ кинен. Авиака Сайд Толибов метавонед ки билет харидорӣ кинен. заряди телефони моро ба анҷом расидестай, мумкин ки бимурад. мо кӯшиш мекунем ҳаминҷа так камтар дига заряд монем суҳбат кинем бародаро, то ягон 15-20 минут дига суҳбат мекунем, баъдан ҷамъбаст мекунем. касе ки саволошонда ҷавоб надодум, метавонед дар ватсап саволотона тиҳед. хуб, акаи Шодӣ Муродалиев Жуковский Душанбе то 7 январа чанд сумай? Ака Жуковский Душанбе то 7 январ. яъне ки бародар дар назар дора аз ҳама арзонша. оз мебинем ака. ай ҳама арзонуш то 7 январ. ами панҷум числода бародар арзонай 28000 рублай. 5 январда 28000 рублай. агар то 7 январа нигоҳ кунем. хуб, Санкт Петербург хуҷанд аз моҳи 20 январ то охирои моҳи феврала чанд сум мешавад? аз ҳама арзонша мебинем ӯзи. Бистум январ то ахирои феврал гуфтааст. 20 январ. бародари азиз, бахшиш дига дар WhatsApp ҷавоб дода наметавонем. камтар YouTube мехонем саволора. нигоҳ кинед, иҷа як нафар савол додиянд. Санкт Петербург хуҷанд аз моҳи 20 январ гуфтиянд. охирои моҳи январ да 20600 рублай то 12, 15, 16 ва даже то аммо ахирои моҳи феврала 20600 рубл меравад. иҷа яка савол додиянд аз Санкт Петербург хуҷанд. Салом Насим
Ғаниев салом. 2 март чансма билет. Алейкум салом акай Насимҷон. Хаста набошед бародари азиз. Аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр хоҳиш мекунам. Бародари азиз, ами як чиза бозам такрор мекунем. Вақте ки савол метавонед, хоҳиш мекунам шумо нависен ки аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр. Боз дар WhatsApp ҷавоб дода наметавонем. Бародари азиз, дар вақти эфир ҳастай. Ана эфир ки тамом шид, баъдан дар саволои шумо метавонем занг занем, ҷавоб мегардонем. Наҷмиддин Назаров нависад: салом алейкум ака, 15 феврал, Москва, Хуҷанд. Алейкум салом бародари азиз. Москва, Хуҷанд, 15 феврал. Оз мебинем. Понздаҳуми феврал 21400 рубл мешавад. Ясминаҷон навистааст: Дустова. Салом алейкум, билет 25 январ чансмай Внукова Душанбе. Алейкум салом, оз мебинем. Внукова Душанбе. Бисту панҷуми январ да так 21000 рубл аст. 25 январ Внукова Душанбе. Акай Раҳмиддин нависад: салом алейкум бародар, Душанбе Иркутск ба 20 январа чансмай. Ва алейкум салом акай Раҳмиддин. Душанбе Иркутск 20 январ. Душанбе Иркутск. Прамой рейс ҳаст ака. Ана прамой рейс ҳаст. Оз мебинем. нигоҳ кунед, 31200 рубл мешавад аз Душанбе ба Иркутск. Акай Раҳмиддин. Душанбе Санкт-Петербург 15-18. 15-18 кадом январ бародари азиз ё ки моҳи феврал хоҳиш мекунам нависем. Акаҷон салом алейкум, ҳамин Душанбе Екатеринбург ба рӯзои 15 чанд сумай. Алейкум салом бародар. Барселона. Душанбе Екатеринбург 15 чанд сумай. Хай 15 январ мебинем. Лекин шумо нанависем бародар. 15 январ бошад, феврал бошад. 15 январ да ҳаст. Так. 20800 рубл аст бародар. 2 март Москва Душанбе чанд сумай. Насим Ғаниев. Оз мебинем бародар. Москва Душанбе 2 март. Дими март Москва Душанбе билет. Билетҳо ҳастаи моҳи марда 21000 рублай. хоб иҷа як бародар нависад: Санкт-Петербург Душанбе 17 феврал. 17 феврал прамой рейс чанд сум. Санкт-Петербург Душанбе 17 феврал. Оз мебинем бародар. Ҳабдаҳуми феврал 23700 рубл. Али Вали Москва Бухтар 17 чанд сум мешавад. Бародари азиз, 17 январ ё феврал хоҳиш мекунем нависем. Муаллим нависад: салом 5 январ Внукова Самарқанд чанд пул ба гаштқатӣ. Ва алейкум салом муаллим бародар, хуш омадед. Внукова Самарқанд 5 январ ба гаштқатӣ. Панҷуми январ. Так, нигоҳ кунед. Внукова Самарқанд 5 январ
19200 рублай билетош кам мондагиай. Билетое ки арзон 19200 рубл аст ҳозирашна ба гашқати. Азиз Файзов нависа ҳами ака Ташкент соати чанд мепара имрӯз Сомон Айр аз куҷо мепарад бародар ака азиз? Душанбе Санкт Петербург 15 то 18 январ. Душанбе Санкт Петербург. Душанбе Санкт Петербург 15 то 18 январ. 24500 рублай бародар. Акай Сочи Душанбе 23 январ. Сочи Душанбе 23 январ. Ҳозир мебинем. Сочи Душанбе. Сочи Душанбе. Сочи ба Душанбе ки ҷошид. Сочи Душанбе 23 январ. Сочи Душанбе 23 январ 24100 рублай бародар. Абдукомил Сафаров навистааст ки салом алейкум бародарҷон. Алейкум салом бародари азиз. 10 январ Москва Душанбе чанд сумай? Ҳозир мебинем. Москва Душанбе 10 январ 26700 рубл арзонош аз аэропорти Внуково ба Душанбе. Лутфулла Зафар салом ака 1 феврал то 10 феврал Дамадедов Кулоб чанд сум аст? Алейкум салом бародар хуш омадед. Ҳозир мебинем. Москва Дамадедов Кулоб 1 феврал то 10 феврал. Так, 20000 рублай бародар. 1 феврал то 10 феврала 20000 рубл Дамадедов Кулоб. Так, инҷа бародар навистай. Чё? Бародари азиз, бахшиш саволо бениҳоят бисёр аст. Ҳамаша порядка хондастем. Сабр мекунем, ҷавоб мегардонем. Екатеринбург Душанбе 20 январ бин гуфтааст ака. Екатеринбург Душанбе 20 январ. Ҳозир мебинем. 20 январ. Хуб, Екатеринбург Душанбе 20 январ. Прамой рейс набудааст 20 январ. Ҳозир як дақиқа. Прамой рейс ҳаст 21400 рубл аст. +7 920 154 1749. хуб, дар WhatsApp бардори азиз занг задистен. Хоҳиш мекунем баъд аз прамои эфир ҳатман ҷавоб мегардонем. Я бародар Екатеринбург Душанбе пурсида буданд 20 январ ҳастай 21300 рублай. Хуб. Мюнхен Душанбе числои 28-29 январ. Ай Мюнхен и Германия аст агар хато накунем. Ҳозир мебинем бародар. 28-29 число гуфтаям.
Так, значит, бебагаж ҳастаи 28 число. Так, бебагаж ҳастаи 54700 рубл мешавад. бебагаж ҳастаи 28 январ мешавад аз Мюнхен ба Душанбера. 29 январ ҳастаи ба пересадка. ишам ҳамин нарх мешавад. хоб, Давроншо Амиршоев нависад: салом, Сочи Душанбе то январ охироша гап мезадед. Алейкум салом, акай Давроншо Амиршоев. ҳозир мебинем бародар. Сочи ба Душанбе то охирои январа. Так, то охирои моҳи январа. Так, 23000 рубл астай. Ака Идрис Ниматов нависай: Минвод Душанбе 15 январ чанд пулай? Ҳозир мебинем бародар. Минвод Душанбе 15 январ. хуш омадем бародари азиз. бовар кинен гардад шох мешавад. 15 январ пурсида будам бародар мо минеральная води Душанбе ана 26200 рубл астай. хоб, салом алейкум, ака 23 январ Внуково Ташкент билет чанд шидай? 23 январ Внуково Ташкент. ҳозир мебинем. Я бародар бисёр занг задистай, ҷавоб мегардонем, баъдан суҳбат мекунем. Алло. Алейкум салом.